Бароат Исломова истиқомат кунандаи маҳаллаи саввуми шаҳри Хуҷанд буда, аввалин шахсест ки дар бозори Суғдиёни шаҳри Хуҷанд ба харидани маҳсулотҳои ниёзи аввал омадааст. Ӯ мегӯяд ки арзиши маҳсулотҳои буда аз дигар бозорҳои маҳаллӣ кулан фарқ дорад. А бозор инҷа арзон, ҳама ҳами ҷой биёд, мана мо харидем, се сомонӣ. Бозор мана чор гуҷои се гуҷо. Аҳмҷом да картошка харидем мана, се сомонӣ сабзӣ харидем, 80 дирами. Мана а бозор инҷа арзон, мана ҳамои ҳам ҷангҳоям тенҷонишон сохтшуда ягал ҳар рӯз фурӯшанд иллоҳим баркачид акуммоям. Шурӯъ аз имрӯз дар маҳаллаи саввуми шаҳри Хуҷанд бозори Суғдиён ба кори худ оғоз намуд. Бозори мазкур соли 2010 ифтитоҳ ёфта буд ва то ин ҷониб фаъолият намекард. Имрӯз бошад бо ташаббуси раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода ба мавзеи фурӯши маҳсулотҳои ниёзи аввал табдил дода шуд. Дар бозори мазкур нархи картошка 3 сомону 60 дирам, карам 1 сомону 50 дирам, сабзӣ 70 дирам, пиёз 2 сомону 20 дирамро ташкил дода, аз тарафи деҳқонон ва фурӯшандагони шаҳру навоҳии вилоят пешкаши харидорон мегардад. Нархҳои картошка аз 2 сомон сар карда то 3 сомону 60 дирам нарх гузошта шуд. Нархи сабзӣ 70 дирам, нархи пиёз 2 сомону 20 дирам, нархи карам 1.5 сомон 1 килограммаш. Нисбат дигар бозори маҳаллӣ арзон ташкил кардем ки барои халқ арзон шавад, халқ омада аҳмиҷа харидорӣ кунанду арзон гирифта баранд. Тош Муҳаммад Қурбонов, зодаи ноҳияи Девашдиҷ буда, мегӯяд ки иқдоми мазкур дар арафаи ҷашни Наврӯз имкон медиҳад, ки тамоми кишоварзону деҳқонони шаҳру навоҳии вилоят маҳсулотҳои худро бо нархи арзон ба фурӯш бароранд. Мана мардуми вилояти Суғд, мо аз ноҳияи Девашдиҷ мани бозори нав ба истифода додиан дар микрониҳияи Сайём дар шаҳри Хуҷанд ҳамотонро даъват мекунем. Мо аз ноҳияи Девашдиҷ ба ин бозори нав ҳама мо даъват шудем, омадем. Нисбат нархи бозори панҷшанбе дигар гирду навоҳии шаҳр арзонтар оварда барои мардум дар арафаи Наврӯз дастрас карда истодем. Ҳамотонро даъват мекунем, марҳамат, омадаем. Маҳсулотҳои хоҷагӣ қишлоқ тоза арзон ҳамотон омода харидорӣ намоятон. Раҳмат ҳамин мақомоти иҷроии ҳокимияти вилоят ба шаҳр ба соҳибкоро ба мани мардуми мо соҳибкоро ҳама даъват шуданд. Ҳамин биёетон якдигар фаҳмӣ кунем, дастгирӣ кунем, ҳамдигара харидорӣ кунед маҳсулотҳои мора. Мо шумо нисбат нархи бозори панҷшанбеву дигар ҷо арзонтар мебиёрем. Абдураҳим Абдуллоев, роҳбари бозори Суғдиёни шаҳри Хуҷанд, изҳор дошт ки дар оянда нақша доранд ки орду, биринҷ ва равғану дигар маҳсулотҳои ниёзи аввалро пешкаши харидорон гардонанд.